ҳукумати қазоқистон ду нафар қазоқҳои нажодиро ки аз сабаби истибдоди ҳукумати чин аз қазоқистон паноҳгоҳ пурсида буданд ба чин боздод хоҳад кард дар ин хусус сомонаи казтак ба муовини сардори кумитаи амнияти миллии ҷумурии қазоқистон сардори хадамоти сарҳадии кумитаи амнияти миллии ҷумурии қазоқистон дархан дилманов такя карда иттилоъ медиҳад имеют статус ратифицированного документа по окончании судебных, а также всех уголовной ответственности, мы будем указанных граждан, независимо Китайской Народной Республики или других государств, будем передавать в страну исхода. То есть в данной ситуации мы будем передавать в Китайскую Народную Республику по линии программ представительской деятельности, и там уже в дальнейшем, соответственно, будет реагирование со стороны уже соседа, ну, государства соседа. Поэтому шансов у них здесь находиться нету, даже если они здесь находятся. Это огромный вызов. И в этой связи позиция нашей власти просто позорная. Это не первый случай. Сарагуль уехала, не смогла здесь найти свое... қазоқҳои нажодӣ буда шаҳрвандони чин мебошанд ки санаи яки октябр аз зулми чин ба қазоқистон паноҳгоҳ талаб карданд ба гуфтаи онҳо бо сабаби таъқиби мусулмонон аз тарафи ҳукумати чин дар қаламрави истилоъшудаи туркистони шарқӣ яъне шинҷон маҷбур шуданд фирор кунанд санаи даҳи октябр ҷавонон бо мақсади таслим шудан ҳодисаҳои бо онҳо рӯҳдодоро нақл намуда аз қазоқистон паноҳгоҳи сиёсӣ пурсидан ба шаҳри алмато омаданд сипас ҳарду ҷавон ба ҳабс гирифта шудҷ санаи нуздаҳуми ноябр дар конфронси матбуотӣ ки дар шаҳри нурсултон баргузор гардид ҳимоятгар ляззат ахатова ба хабарнигорон иттилоъ додааст ки ба қазоқҳои нажодии фироршуда кастер мусакануглӣ ва мурагер алимуғлӣ агар боздод шаванд онҳоро ҳукми қатл интизор аст